калони хона 2. чокади ту ай акаҷон дастроя карди вайрон янгаи ҷазур будай охи мара карди ҳайрон гуфтурду ҷон аками дар хона чун вандами янгам чӣ ба дод мезана чӣ ба имрӯз сархами додар бадай аҳволум ҳами қазо медорум ай дасти кори хона беҳолу бемадорум авлоди шаддоо будай занаки маддоо будай гирифт айлови чашма монанди рӯбо будай еттидам қим будае гӯшкӯтуда пимара додари ё ҳевари феъли акатес будак ва кардумуш балгари дар хонатон изур буд монанди терминатор акнуди наводам ши монанди марди зандор мардакҷон зиндагишон ширинак зан калони хона боша ҳаёти беҳтаринак медонӣ дар зиндагӣ санаглавни ролай хиёл карди зиндагӣ волейболу футболай чӣ рӯзи сиёҳай чӣ ҳолдаи акаҷон ай омадани хонат охир шидум пушаймон бас кори кору борда мара шарманда кардӣ зани маёд мегира охир чӣ хеле мардӣ панҷон авлода пас накардӣ расми авлоди мона ҳамаша иҷро кардӣ рӯзномата биёр